ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳи шумо ба хайр бошад. оғоз мешавад видеои имрӯзаи мо аз анамин корсетҳои занона обтягивающиян. бинед ҳам сиё дора, ҳам тигрёвиё дора, без размернян. ино нархи ино медонед донада 50 сомонай. агар дар кор бошад амхе корсети пурраяй обтяжка места 50 сомонӣ. видеоро ман аз корвон тарафи тилобозор 7-12 9 рияд ба навор гирифтагием. ина бинед инаи кофточкаҳо ҳамаш мех доранд. иам аями таги кирта мепӯшӣ остин дароз. нархи ёям 50 сомон. аз ино чанд намуд дора то размерои 54 ҳастай. ана ин намудош ҳастай. ино 35 сомонӣ. ино хучон бор мезадан. ами нафарое ки ман видео кардистам хучон бор мезадан. сиёҳу ҳамқа чизои хушрӯ аз Хитой бор мезадан. ҳози ки рафта намешава, бор оварда намешава, интернет кати заказ мекунанд ё ки телефон кати заказ мекунанд. хеле рангоҳоша равон кардиян. ина масалан инами майкачои пашм дора ки хушрӯ, мех дора ки хушрӯ 35 сомон безразмериян. ино стандарте то ҳамин размери 50-52 мешавад. нами намудош 35 сомонош. ав 50 сомоное ки мисол остинам дора ва ё ҳам кофточка боре мешава пӯши, ҳам аз таги кирта мисли мисол нами вай майкачаи гармакам пӯши хушрӯвай. инамино ҳамаш майкачаи мехдорак. ина инош валаскаги баринай ёям 50 сомонӣ. ина гипюрай гарданакошон иноям дохилшон мех дора то размери 54 мешава. инош агар дар кор бошад дӯстони азиз амин намудо ҳамроҳи киртаву ягон чиз ки заказ кардедаи ман метавонед ки дархост кунед. инорам доставка мекунам. бори дигар аз зуртарак нишон диёмтона. и барои намудашам набошад, не ки худаш барои гармиш хушрӯай. мисол иш бо пешаш хамутай кофточкара асосан ра ҳамчун мисол аз таги кирта дар зимистон истифода мебаранд, мепӯшанд хушрӯвай. ана баъд пахтагӣ ҳамхе пижамаҳои занона доранд. бори Хитой и пижамаҳо 70 сомонӣ. агар дар кор бошад то размери ами 50 ҳастай пижамачо. аз анаи пинюар ҳастай ҳамроҳи двойкая. ина бинед и 60 сомон. чанд табо ҳамхе наснучкаву вай ҳастай пижаму дигару дигар. ҳози бо корсета нишон метиҳам тона. поиста корсет не поиста нишон метиҳам. бисёр поисти хушрӯвай барои харобшавӣ. мисол нархи 80 сомон.